Тамошобинони азиз, нигоҳ кунед чӣ омадай. Ғав сакагар мак барои зимистон. Надиде бофтагӣ ҳозир рангош бисёр будай. 45 сомон донаш. Боз ман нишон метам то намаҳқул бошад. Нависе даставка ҳастай. Бисёр хушрӯ. Бинед чӣ рангои хушрӯ. Анамине ки ман ҳозир нишон додам, анами рангои ҳаминай. Надиде ҳамаи ҳамино ҳамхел. Нархи ино 45 сомон. Нархи донаш дӯстони азиз. Иҷада клен бисёрай одам бисёрай гап задестия. Нархои ҳамаи чиза. Ина бине. Бисёр ина балотови дора, коричневи дора, сери, хеле рангои хушрӯи хадавои ҳамаш. Ина сиёҳ ҳам астай. И бори навай, бори новинка. Ин цветам хушрӯ. Хулоса, дӯстони азиз дар кор бошад, доставка дорем. Тамошобинони азиз, ҳозир мехоҳам барои шумо намехай вая нишон диҳам. Абадук борин кардагӣ ҳастай аламираш. Бинед. Хушрӯвак 10 сомон. Ина бинед чанд ранг дора. Якта ба яктази рангоша нишон медиҳам. Як донаш 10 сомон. Видеоро ман аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, якм дарвоза, якм риязи широки ба навор гирифтаистам. Метавонед омада ҳамин чизора бинед. 10 сомонӣ нархи намин шарфо. Иҷада рангошона бинед чӣ рангои хушрӯ бисёрай. Кадом ранге ки мехоҳед. Мисол курткатон кати подцвет карда метавонед харидорӣ кунед. Ина сиёҳош астай, коричневый, ина коричневый тёмный, светлый, бирюзовый. Хулоса ки бисёр рангои хушрӯ пешниҳодшудагӣ ҳастай. Ина баъд аз анаин ҳастай. Ямам хеле абадок кардагиян. Ина пешиш хеле омадагиян. Кем аз ино камай дӯстони азиз. Мисол вақте ки заказ кардан мехоҳед, шояд ки наёбем шона. Барое ки кам мондай гуфтан, маълум нест ки бо заказ мекунан, намекунан. Ҳозир ман ин дукона пурра видео карда шумода дигар шарфошона румолошона нишон метиҳам. Бинед. Аз анаи шарф бировардиян 45 сомонӣ. Тур дора поёнаш. Диде? Худаш ламиража. Ина ки ман амин шари кош дӯстони азиз сиёҳ мешавад тез. Бинед. Диш нигина дора. Аз ман нишон метам кадом ранге ки ҳастай. Рангоша нишонтон метиҳам. Бинед. Ана тёмно-синий дора. Ба фикр ман ранг дора. Тёмно-синий дора дӯстони азиз. Бо як чизи дигам ёфтам нишон метиҳам шумода. Ина марҳамат. Метавонед ки аз амино дархост кунед. Иҷа бовар кунед одам бисёр гап бисёр. Ба фикрам овозаи марам нафаҳмидестед шумо. Ина намудошам аст. Ишамам хеле 45 сомон. И ҳама гирдо ба гирд чӣ доран? Чӣ меган гирдо ба гирд гипюр омадагиай шарфай. Худаш материал ламиражай.